Алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Аллоҳ баракатон бутия. Алҳамдулиллоҳ. Аввало Худои яккав ягона, дуюм шумо моро дастгирӣ карде, моро дар байни раҳ намонде, савоби ҳама қагудака гирифте. Парвардигоро, кадоме моро хайр карда, бачаҳои тоҷмуслим, бачаҳои ғарибе, ки дар шаҳри мардум ғарибора, бачаҳои ҳами Тоҷикистоне, ки моро хайр кардану дастгирӣ кардан, бо дастгирӣ ҳамё мо соҳиби хонаву дар шудем. Худованд баракара дар саршон бирезонад, дасти кама нишоншон натия, фарзандошона умри дароз бития, худошона умри дароз бития. Ҳама вақт Аллоҳ дар баршу боша, нигаҳбоншон боша. Омин. Аллоҳу акбар. Ассалому алайкум, бакаҷоно. Кадоме ки моро хайр карда, хайраша ба даргоҳи Худо қабул кунад. Худованд дар паноҳшон нигаҳбон бошад. Амин.